дар ин дарс оиди танзим намудани панели асбобҳо суҳбат хоҳем кард. барои иваз намудани хосиятҳои панел ба болои яке аз ин менюҳо тугмаи рости мушакро пахш мекунем ва рӯйхате пайдо мешавад. аз ин рӯйхат мо як қатор тағйиротҳоро бароварда метавонем. масалан, агар бахши свернут лентаро интихоб кунем, он гоҳ панели асбобҳо несб мешавад ва он дар ҳолате пайдо мешавад ки агар мо яке аз менюҳои заруриро пахш кунем. барои барқарор кардани панели асбобҳо бори дигар пахш мекунем ва боз бармегардонем. дар ин ҷо бошад метавонем нишонаҳоеро ҷойгир кунем ки мо тез аз онҳо истифода мебарем. барои ин тирчаи мазкурро пахш мекунем ва рӯйхати командаҳои иловагӣ пайдо мешавад. мисол ба болои командаи саздат пахш мекунем ва он дар панели асбобҳо пайдо мешавад. акнун барои сохтани ҳуҷҷати нав мо дигар ба менюи файл надаромада метавонем якбора аз ин ҷо истифода барем. хуб, шумо метавонед дигар командаҳои заруриро мустақилона илова кунед. агар командаи мехостагии шумо дар ин рӯйхат вуҷуд надошта бошад, он гоҳ метавонед аз бахши другии командӣ истифода баред. аз ин ҷо командаи заруриро ёфта тугмаи дабавидро пахш кунед. сипас тугмаи океро. хеле ки мебинед командаҳои иловакардаи мо дар ин ҷо пайдо шуд. хуб, дарси мазкур дар ин ҷо ба анҷом мерасад. саломат бошед то дарси дигар.